соли 2019 пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ ба корҳои сохтмонӣ дар варзишгоҳи нав дар шаҳри Душанбе бо 30,000 ҷойи нишаст расман ифтитоҳ бахшида буданд. Пас аз муддате корҳои сохтмонӣ дар варзишгоҳ қатъ гардид ва ҳамакнун аз нимаи дуюми соли 2024 шурӯъ карда бунёди варзишгоҳ аз нав оғоз гардид ва интизор меравад ки дар арафаи 35-мин солгарди истиқлоли давлатӣ варзишгоҳ ба истифода дода мешавад. корҳои сохтмонӣ дар варзишгоҳи нави Душанбе бо суръати баланд ҷараён доранд. Раванди сохтмонро ширкати чинӣ PFM Stone ба уҳда гирифта, бо ворид кардани тағйирот ба нақшаву тарҳи қаблӣ фаъолиятро ба роҳ монданд. Дар ин иншооти калон, ки масоҳати беш аз 9 гектарро дар бар мегирад, ҳамарӯза 300 нафар бригадаи кории маҳаллӣ ва 50 нафар мутахассисони чинӣ заҳмат мекашанд. 48 техникаи калони боркашонӣ ва ёрирасони сохтмонӣ низ истифода мешаванд. корҳои сохтмонии стадиони марказӣ дар авж ҷараён гирифта шуд. ҳар субҳ аз соати 8 то соати 6 бегоҳӣ зиёда аз 200-250 нафар сохтмончиён кор карда шуданд. мисол андовачиён, ғишчинон, механизаторон, тамоми муҳассиси техника ҳама дар авҷи кор. маҳсулотҳо маҳсулоти худӣ, маҳсулоти ватанӣ. ҳозир мо асосан қум, шебен, симент дастрас карда мешавад, ки ягон камбудӣ дар байни мо нест. ҳар як рӯз ба мо дастрас мекунанд. дар ҳудуди варзишгоҳ бунёди биноҳои ёрирасон ва таваққуфгоҳ барои мошинҳо низ ба нақша гирифта шудааст. масоҳати майдони футбол дар ин варзишгоҳи замонавӣ 105 ба 68 метрро ташкил хоҳад дод, ки якумин варзишгоҳ ҷавобгӯ ба талаботи ФИФА дар Тоҷикистон мебошад. он дорои чамани табиӣ хоҳад буд, ки тухмиҳои чаман аз ҷумҳурии ҳамсоякишвари мо дастрас мегарданд. чамани варзишгоҳ аз тухми махсус сабзонида мешавад, ки ба фасли гармову сармо тобо баранд. қубурҳо барои баровардани обҳои зиёдатӣ насб мегарданд. болои нишастгоҳҳо пурра пӯшонида мешаванд, ки аз офтобу борон ҳимоя мекунад. масолеҳи баландсифат истифода мегардад. боварӣ дорам варзишгоҳ зебо мешавад. дар ошёнаи якуми фазоӣ зерминбарҳои шарқӣ ва ғарбии варзишгоҳ бунёди хонаҳои либосивазкунии варзишгарон ва доварон, ҳаммом, нуқтаҳои тиббӣ ба назар гирифта шудаанд. ҳамчунин инҷо толорҳои машқу тамрин ва қаҳвахонаҳо сохта мешаванд. барои меҳмонон бунёди ҳуҷраҳои алоҳида бо шумораи умумии 448 ҷой, майдончаҳои сайру гашт дар баландии беш аз 9 метр ва дигар иншооти ёрирасон ба нақша гирифта шудааст. дар минбари ғарбии варзишгоҳ дар баландии беш аз 18 метр ҷойҳои нишасту тамошо барои меҳмонони воло мақом бунёд мегардад. ҳар як минбар ё қисмати варзишгоҳ дорои баромадгоҳи алоҳида хоҳад буд. ҳоло гурӯҳи кории мутахассисони ватанӣ дар якҷоягӣ бо мутахассисони чинӣ пешрафти лоиҳа, мушкилоти техникӣ ва роҳҳои ҳалли онҳоро баррасӣ намуда, маҳсулоти лозима, техникаву асбобҳоро аз ҷумҳурии мардумии Чин дастрас намуданд. тибқи лоиҳаи нав, намуди берунаи он пурра аз металл иборат мешавад. азбаски ин лоиҳа муддати тӯлонӣ қатъ шуда буд, онро дубора аз нав оғоз мекунем. аз ман варзишгоҳи муосиртар бо дизайни нав талаб карданд ва ширкати мо манзараҳои табиати Тоҷикистонро ба инобат гирифта, тарҳи махсусу замонавиро пешниҳод намуд. дар Тоҷикистон кӯҳҳои барфпӯш бисёранд. ин варзишгоҳ дар канори дарьё ҷойгир аст. мо низ хостем шакли кӯҳҳои барфпӯшро бо дарьё инъикос кунем. барои ҳамин намуди болоии он сафеду мисли дарьё мавҷно хоҳад буд. фарҳангу тамаддуни мо аз тоҷикон фарқ мекунад. кӯшиш кардаем фарҳангу маданияти халқи тоҷикро дар таҳризиамон ба назар гирем. инҷо бо бародарони тоҷик кор карда истодаем. шумораи зиёди одамон самимона ҷидду ҷаҳд доранд. боварӣ дорам, ки лоиҳа олӣ мешавад. суръату раванди корҳои сохтмонӣ пурра аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон назорат карда мешавад. бояд корҳо дар иншоот дар муҳлати пешбинишуда ба анҷом расанд ва он тӯҳфаи арзанда ба ҷомеаи футболии кишвар дар арафаи 35-мин солгарди истиқлоли давлатӣ мегардад.